Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ аст бадро Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2001 сола мега соҳибшон бензини холия. Абё моторош як 3 литри простой мега экономни коробка автомата мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. Мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балонаи пачка мега, кондитсионер мега дорад, диска, салон, электропакет, хадавоишам нав кардагия. Мошин мега 100% печка, кондитсионер, балона, ҳуҷҷат ҳамаш кор мекунад. Мошин мега 100% ягон расход надорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 56000 сомония. Боз мегад арзон ва савдо ҳам мекунем. Мега кадоме ки мехарад биен мошина аз пеш мебинем, мега бо савдо дорад. Дӯстони азиз, ба кадоме шумо ки ҳам мошини ки лозим аст марҳамат дига маълумотша аз рақамҳо шумо гирем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбати сарбадрон Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1995 сола ки бензин газ сардаш кор мекунад. Абё мотораш 1.6 литри коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бадорад ки мошин ростига маълумотош беҳади бад кама ки мумкин камтар кор дошта боша. Барои ки нагуфтям мошин селешким арзон буда ки 95 солай 17000 сомонаи нарх тутун аст ки нашуд арзон ягон чӣ гуфтагӣ неста. мошин мега дар территорияи Душанбе ҳамин дудуна сурат дошта ки амира пешниҳод кардем барои фурӯхтан. ҳай кадомтон ки харидори аниқ бошем, бештар маълумот шагирен. аз шумо хоҳиш ки фақат одамони харидор меган. мумкин мошин хай камтар кор дорад ки мумкин сарошона сум накард бо нархи арзон фурӯхтесиян. шумо агарам хали мошинои фурӯшии майда, мошинои калон, мошинои боркаш, хона ё ки замин, квартира, мағоза ягон техник барои фурӯхтан дошта бошем, бардорон метавонед ки маълумоти пураша хатти суратош дар номери имо ба саб рӯй кунед. мо фурӯшта рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатии сарбадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1995 сола ки бензин газ ардаш кор мекунад. абё моторош 1.8 литри коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 100% мега бензин газ. абё мотор 1.8 литри простой коробкаш механика, 4 та калпакои заводскои худаш, электропакет, салон, магнитофон, родной краска. мошин мега дар ҳолати хуби техника бадрон сарошна мефурӯша мега. мошин дар шаҳри Бохтар айни ҳол нархаш 36000 сомония ки боз мега савдо ва муомила дар назди капот дорад. биен мошина мега аз пеш мега дарон берун ша бинин ҳай кунем, мега боз муомила мекунем. бисёри мега камтар муомила дорад. марҳамат, хай дига маълумот баша аз рақамошон гиред. мошини фурӯшии навбатии сарбадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи хечебек соли бароишаш 1996 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё мотор 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин бадрон мошин селиш қимат арзон аст, не ки мошин ба кадом сабаб ки мошин дара аст. ба ҳам хотир мошина беҳади бад мега арзон мефурӯшем. балонош мега нав аст, мотор 100% мега аккумулятори пачка, родной краска мега, парабегша мега сота мега ки мошин яъне ки шлах мега, яъне ки состояние яъне отличный мега, зура мега состояниш. ҳамарош фақат мошина камбудиш ки дара яъне заводской ё дара кадаги бидиян. ай ҳамун вагон намехе дара омадага. дӯстон сарошна мега мефурем бо нархи 21000 сомонӣ. нашуд арзон кардан ягон чӣ гуфтагӣ неста. илтимос кардага соҳибшон ки фақат одамони харидор тамос гира мега сарошна сум дага курай. мошин дар территорияи Душанбе қарор нархаш 21000 сомонӣ. марҳамат, дига маълумот шагирем. мошин додарае. мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст Toyota Mark II аст ки чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем ки Toyota Mark II арзоноша ёфта монед баҳри шумо омода кардем, яъне ки пешниҳод чид.
соли бароишаш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем моторош 2.5 литраи коробка автоматай. мошин мега сайсанш хубай мега дар ҳолати кория мега то моҳи марта мега ҳуҷҷат дорад. мошин ягон дард надорад мега срочно мефурӯша мега ёки мега Opel мегирем Opel Vectra кати алиш мекирем мега соҳибшон нархи мошин 18000 сомоняй ягон дард надорад мега хай ҳолаташ ҳамиқа нарх шуда арзанда мега ҳай мекини мегардим. мошин дар территорияи Душанбе кадоми Opel Vectra дорад мегад алиш мешавад. кадоми сумкати мехарад боз муомила дорад. бардорин азиз аз шумо хоҳиш ки лайкотона фармоша лайк бепулта намоне ва имконият дошта бошед навори ҳами видеои моро дар WhatsApp мо то падлиса кунед. хеле кори хуб меша барои мо дастгирӣ кардан алкора дӯстони азиз, яъне ки раҳмат барои дастгирии ҳаматон то охираш тамошо кунед. мошини фуруши навбати сабадрон ваз 2106 молодёж насая ки соли бароишаш 2001 сола мегад соҳибшон. бензини холия объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонои миёна мега средня, яъне ки хай простоита 4 дискаҳои худаш салоншам нормальне раднои краска мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ. мошин дар ноҳияи нуробод қарор дорад. нархаш 8500 сомония ки бардорон дар назди капот бо ягончи муомила мекунем мега срочна сундакура 2001 сол аст ки ваз 2106. ва кадоми шумо ҳам хеле мошине ки дар кор боша марамат мекунед ки дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. мошин дар территорияи ноҳияи нуробод қарор дорад. аз шумо хоҳиш ки фақат одамони харидор мега соҳибшон марамат хайхтон буфаҳмед дигар маълумотша гирен. мошини фуруши навбати сабадрон Opel Astra F ки дар кузуфи караван соли бароишаш 1997 сола мега соҳибшон ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой коробка механика мошин мегад 100% сайсанш дар ҳолати кория. мошин мега дар пешаш мега электропакет дӯстони азиз ки кондиционер дорад мега кор мекунад. мотор мега навай сайсани мошин хуб 4 дискаҳои худаш балоншам шуда мега магнитофон раднои краска салоншам нормальне электропакет кондиционер ҳамаш кор мекунад мега соҳибшон срочно мефурӯша мега бо нархи 30000 сомонӣ. боз савдо дорад. мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. хоб бардорон ба кадоми шумо ки Opel Caravan 97 сол кондиционер дор ки дар кор бошад марамат метавонед ки дар рақамошон муроҷиат кард бештар маълумот гирем. шумо агар хали мошини фуруши хона замин квартира ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригиналш дар номерои WhatsApp мо рекунед фурӯшда мемонем. мошини фуруши навбати сабадрон Opel Astra F ки инам дар кузуфи хечбека ки соли бароишаш 1991 сола ки бензин газ ҳардаш ҳастай. объем моторша 1.4 литр мегад соҳибшон коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи раднои краска намхи алюминии свет аст. бардорон хай бухтор анихада гирен балоношам средни дар ҳолати кори, яъне ки 60-70% салонш тоза срочна мега сум дар кора бо нархи арзон мефурӯша мега 18000 сомонӣ. дар ноҳияи Ёвон айни ҳол мошин қарор дорад. ҳами хачбек дар ноҳияи Ёвон бардор метавонед ки рафта бинен аз пеш бо савдо карда гирен срочна мегад бо ягон каунтар муомила мекунем мега 18000 сомонӣ. 90 ма ки неки ранги 93-94 сайсани дорад. хоб марамат дӯстони азиз аз шумо хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед. лайкотона монда агар кадомтон дар канали мо обуна нашуда бошед метавонед ки подписатся кунед ва навори моро имконият дошад дар WhatsApp мотон падлиса кунед. мошини фуруши навбати сабадрон Mercedes-Benz C-класс сечка объем низ соли бароишаш 1998 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторша 2 литр мегад соҳибшон коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 4 диска 4 балонои 80% салон тоза электропакет мошин мега 100% раднои краска мошин мега ягон расходата нашуд танировкаш ягон маълумот нест. мумкин дошта боша сиро мумкин надошта боша. нархаш 63000 сомония ки бардорон боз мега савдо дорад. маълумотои пурраша мега телефон кати метиахчо кадоме ки агар одамони харидоре ки сечкаи намхали нархуда харидор боша савдо мешавад хай бисёри бадне каунтар муомила мекунанд. аз ҳама вариантои хубаш дӯстони азиз рафтаи мошина аз пеш бинед агар ба шумо махбуб бошад ва савдо кардагире мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. марамат рақамошон мондага сай метавонед ки занг зан муроҷиат карда бештар маълумотша аз соҳибашон гиред.
мошини фурӯши навбати себоадрон Opel Astra F аст. Инам ки дар кузуфи караван аст, свети сафедчае ки соли барои 1993 сола. Бензин газ мега ҳардуш кор мекунад. Абдио мотораш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега 4 таблоне меёнад, 4 та калпакҳои худаш салоншам нормалия. Мошин мега хай камтар кордора мега баъзе ҷоша, яъне ки аз сар Дустони Азиз, яъне ки чихе гӯшпакиловка ҳам хе коро кадан наркода. Хай хатон бинед чихеле ки ба шумо маъқул аст. соҳибаш мега фақат савдо мекунем дар назди капоти мошин камтар, яъне ки мошин камтар расход баъзе ҷош амхали рехтагия, яъне безеб шудагиаст. хун дар сурат десе ки ҳамун ҷоша асобина сурат гирифта равон кардагианд. мошин нархаш 14000 сомона. чихеле гуфтам бо муомила меша бисёри баъд дар шаҳри Душанбе қарор дод ки 93 солае ки Opel каравани сафед аст, раднои краска. хоб ягон маълумот шуд дӯстон, агар нафаҳмида бошед ба шумо маълумотш камтарак бошад, марҳамат тамос гиред дар рақамҳошон, метавонед ки бештар маълумотша гиред. фақат барои одамони харидор марҳамат занг занед. мошини навбати фурӯши аст баъдро як тага аст Mercedes Benz C-класса ки сечкаи праздои соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё моторш 1.8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. номерош мега номерои транзит, 4 та калпакҳои заводскои аз худаш, 4 та балони миёна, салон тоза, электропакет, мошин 100% мега камбудиша гуфтагӣ нест, срочно мега сум дар кура. мошин дар шаҳри Душанбе баъдор нархаш 28000 сомона ки боз мега камтари дига муомила мекунем, бисёри камтари дига савдо мешавад. мошина 2 рӯз пеш рост дига равон карда будам, монда будам дар реклама, яъне ки фурӯшда мо нав боварда меша. агар ки мошина нафрохта шумо метавонед ки савдо карда гирен, яъне ки мошин 2 рӯз пеш партагӣ будан монда. дӯстон хай бо аниқ карда гирен, мошин арзони бада ки мошин хай камбудиша гуфтагӣ нестанд, яъне ки дар шаҳри Душанбе 28000 сомония. марҳамат хай бо буга тамос гиред, агар ки нафрохта бошад шумо метавонед рафта савдо аввал пурсед ки фурохтен нафрохтен, як бор хатшон алоқа бароед. аз шумо хоҳиш ки лайк фаромӯш накунед, менатори моро қадр кунед, то охираш тамошо кунед ва навора падетса кунед. мошини фурӯши навбати себоадрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван як таги дига соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторш 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳамаҷош 100% мега камтарак мега кузуфшда кор дорад мега бадон азиз. мошина мега фақат барои бор кашидан мега зура мега собиш фақат бор кашида то 1 тонна қариб мега бор задагӣ мега барои бор кашидан созай. мотор мега 100% мега хоб балоношам нормал хадавои сусу. мошин камтар мега хай ҳамун чизашда хоб кузуфда мега кор дар бадон азиз. хай бохтон аниқ кадам мегирен, мошин дига маҷош 100% мега. нархаш 12500 сомона ки боз мега савдо ва муомила мекунем ки дар шаҳри Вахдат айни ҳол қарор дорад. муомила мекунем мега аз 12500 сомонӣ. агар ки мошина нафрохта бошад, то реклама баромадани мора метавонед ки шумо савдо карда гирен дар шаҳри Вахдат. мошин фақат барои одамони харидор. аз шумо хоҳиш ки беҳуда меган занг назананд, яъне ки мошин кор дорад. дӯстон ин буд 12 мошини фурӯши мо пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.